ҳар рӯз Анварбӣ Асадуллоева номаҳо ва аксҳояшро паҳну парешон мекунад. онҳоеро ки ба президенту писараш Рустами Эмомалӣ навиштааст мехонад. номаҳояш аз солҳои корӣ дар нерӯҳои вазорати корҳои дохилӣ аст. дар онҳо аз шаҳрдори Душанбе хостааст ки дар гирифтани хона ба ӯ кӯмак кунад. азбаски номаҳояш бепосух мондаанд, корро бас кардааст. дидам ки дастгирӣ аз тарафи ҳукумат ки нашид, баъд хостам ки бас кунам. баъд контракт маждад кам контрактам ки буд кишид, баъд гузориш навиштам, ба шаҳри Москва рафтам. Анварбӣ 41 сола аст ва дар хонаи падараш зиндагӣ мекунад. соли 2016 ба умеди зиндагии хуб ба дастаи таъиноти махсуси вазорат пайваст. аз он сол то соли 2022 дар Кулобу Душанбе кор кардааст. 1100 сомонӣ музди кор мегирифт ва қисмеро барои иҷора мепардохт. баъди бемор шудани модару бародараш 110,000 сомонӣ қарздор шуд ва барои кор ба Русия рафт. Москва 4 моҳ истодам. ҳамин 4 моҳ дама чиқадр шатам хӯрдам, азобани кашидам, чиқадр бисёри бад, чикам саломати май даст додам. ин 4 моҳи соли 2022 буд ва ҳамон сол табибон гуфтанд ки саратони сина дорад. табобат гирифта ба Тоҷикистон баргашт ва ҳоло кор намекунад. рӯзгорашро ба нафақаи падару модар мегузаронад. Иҷа квартиран туҷа квартиран гумҳал телефон мекард ки ина марда ягон чиз рӯй кунин, ина баъд мо мегуфтем мо тра чӣ рӯйд кунем, мо ба дасти ки рӯйд кунем. паҳну парешон кардани аксу номаҳо таскинаш мекунад. рутбаи прапорщики калонро дорад. ин охирин акси Анварбӣ Асадуллоев аст ки рутбаи прапорщики калонро дорад. ӯ то соли 2022 дар мақомоти вазорати корҳои дохилӣ кор кардааст. аз сабаби надоштани хона рӯ ба муҳоҷират меорад. модар ба худаш мегӯяд рӯзе нест бародаронаш ӯро аз хона пеш накунанд. дар хона ба ҷуз Анварбӣ 5 нафари дигар зиндагӣ мекунад. хостаи бародаронам ҳамин аст ки хонаро холӣ кунад. ҳар вақте ҳамин баҳс сар мешавад, Анварбӣ нома ва аксҳояшро мебардорад бо умеде ки рӯзе ба ӯ посух медиҳанд ва соҳиби сарпаноҳ мешавад. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кулоб.